ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Чемпиони вазни сабуки UFC Илия Топурия гуфт ки бебоғ будан барояш чӣ маъно дорад. Биёед суханҳои Элматадорро гӯш мекунем. дар нигоҳи аввал бебохт ин шахсе ҳаст ки боре ҳам шикаст хӯрдагӣ нест, лекин дар натиҷа кӣ ғолиб ба ҳисоб меравад? ғолиб ҳамон шахс ба ҳисоб меравад ки чанд маротиба шикаст хӯрдааст, лекин ягон маротиба таслим нашудааст. ма чанд маротиба бой додагим ва шояд шумо ҳайрон шавед, ин муҳорибаҳои расмӣ буданд. ма чанд маротиба шикаст хӯрда будум, гуфтааст Топурия. хотиррасон мекунем ки айни замон рекорди касбии Илия Топурия 17-0 аст ва уро аввалин ҳимояи камарбанд дар вазни сабук зидди Ҷастин Гейҷ интизор аст ки муҳорибаи онҳо дар кохи сафед рӯзи 14 июн баргузор мегардад. ҳама намуд дорӯҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, дорӯҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани дорӯҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. дуюм рақами рейтинги вазни сабуки UFC Арманд Сарукян гуфт ки муҳорибаи навбатии худро кайф ва зидди кӣ гузаронида метавонад. UFC муҳорибаи маро баъди анҷоми муҳорибаи Топурия зидди Гейҷи таъин мекунанд. эҳтимолан ма бо ғолиби ин муҳориба меҷангам. баъзе корҳое ҳастанд ки бояд рух диҳанд, лекин ма оиди онҳо гап зада наметонам. UFC ба ман гуфтанд ки дар ин бора гап назан. муҳорибаи ман зидди Топурия беҳтарин муҳориба мешуд. мо ҳардуямон ҷавонем, ҳардуямон дар қулаи баландии карьерамо қарор дорем. фикр мекунем ки шанс 50/50 аст. 50% фикр мекунем ки ман ғолиб мешавам, а 50% дигар Илия. барои ҳамин ин муҳорибаи калон мешуд. наздикӣ вазни сабук тағйир меёбад ва шоҳи ин вазн ман мешавам. ман намедонам ки аз чӣ сабаб UFC ба мӯйсафедон ба монанди Гейҷи ва Оливера шанс медиҳанд. ҳастанд ҷангварони нав ва ҷавоне ки нав дар топ 15 шомил шудаанд ва ба онҳо имконият диҳем ки бо ҷангварони топ 5 ҷанганд, гуфтааст Сарукян. ва дӯстон, аз ин суханҳои Арман фаҳмида мешавад ки агар Топурия ғолиб шавад, пас UFC эҳтимолан кӯшиш мекунанд ки муҳорибаи ӯро зидди Махачев ташкил кунанд. лекин агар ки ин муҳорибаро ташкил карда натавонанд, пас шояд ки муҳорибаи Топурия зидди Арманро ташкил кунанд. рӯзҳои истироҳатӣ гузашта ташкилоти UFC чемпиони пешинаи худ, легендаи муҳорибаҳои омехта Димитриус Ҷонсонро ба толори шарафии худ шомил карданд. шояд бисёриҳои шумо ин легендаро намешиносед, лекин ӯ беҳтарин чемпион ва легендаи ҳақиқӣ аст. Димитриус Ҷонсон дар вазни 57 ва 61 килограмм UFC баромад кардааст ки дар вазни 57 килограмм 11 ҳимояи камарбанд дорад. танҳо тасаввур кунед дӯстон, ӯ дар 12 муҳорибаи унвонӣ пирӯз шудааст ва 11 маротиба камарбанди худро дар вазни 57 килограмм ҳимоя кардааст. ба ғайр аз ӯ танҳо Ҷон Ҷонс ин корро такрор кардааст. Ҷон Ҷонс 12 ҳимояи камарбанд дорад, 11 ҳимоя дар вазни ним вазнин ва 1 ҳимоя дар вазни вазнин. Димитриус Ҷонсон ҷангвари ҳаматарафа сахте буд ки баъзе ғалабаҳои ӯ ҳайратовар буданд, ба монанди ана ин ғалаба. мо ин легендаро табрик мегӯем ва ӯ доимо дар рӯйхати легендаҳои UFC мемонад. ҷангвари топ ва бебохти вазни нимёна Майкл Моралес оиди муҳориба зидди чемпиони вазнаш Ислам Махачев фикрҳои худро баён кард. ма бесаброна муҳориба зидди Ислам Махачевро интизорам. ба мо аллакай якчанд баҳонаҳоро гуфтанд то ин ки ин муҳорибаро надиҳанд, лекин ман ин муҳорибаро соҳиб шудан мехоҳам. ма дастовардҳои исламро пас заданӣ нестам. Махачев легенда аст. ӯ вазифаи худро иҷро карда дар ду вазн чемпион шуда тавонист, лекин ман ҳам гуруснаи соҳиби камарбанд шуданам, гуфтааст Моралес. хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш менеҷери Ислам Махачев Али Абдулазиз хабар дода буд ки муҳорибаи навбатии Махачев аниқ шудааст ва зидди довталаби вазни нимёна тобистони баргузор мегардад ва қайд кард ки ба наздикии UFC номи рақиби Махачевро эълон хоҳанд кард. ва дӯстон, Моралес яке аз довталабони асосӣ барои камарбанди Махачев аст ки рекорди бебоғ 19-0 дорад. ҳамчунин Иен Гери низ яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд аст. аз ҳамин сабаб дӯстон, эҳтимолан Моралес ё ин ки Гери рақиби навбатии Махачев шуда метавонанд. ба фикри шумо кадоме аз онҳо зиёдтар арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст, Моралес ё ин ки Гери? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.